салом алайкум дӯстони азиз. Хеле ки мебинем ҳама меваҳо пухтиянд дар Тоҷикистон беҳад болаззат вале қимат ва ма шуморо чӣ гуфтанем духтаро касоне ки дар бораи фабелик нависен дар WhatsApp кадоме ки ҷавоб надодем номероро мемонам ай сар бинависен ана чӣ ки медонен ҳозир лидерои фабелики тоҷик дар душанбеян ҳам манижа ҳам саида насиб ба наздикӣ ва ё оли встречаи калон доран қади ҳама коргарошон насиб мо ҳам мерем иштирок мекунем табрикшон мекунем хеле ки видеоро дидем саида ҳам гап зад гуфт ки ман як ҷода дидам ва фикрам инстаграм дадим мегуфт ки ман як простой одамам гуфт ман ҳам ранги шумоам ду даст дорам ду по дорам не ки ман ҳам кора кардам хостам ки соҳиби хонаи шахсии худам шавам соҳиби зиндагии беҳтар шавам ҳамин кора хестам миёна бастам кардам барои ҳамин вақте ки шумо мегӯед фабелик дуруғай намешавад и аз шумо вобаста агар шумо хоҳед ҳама чӣ мешавад касе ки мехоҳад дар фабелик кор кардан ина духтаро бо рақамҳоро мемонам бо хушрӯтар гӯш кунед шумода мефаҳмонанд ва метавонед WhatsApp да бинависед ҷавоб метиҳанд тона дар бораи фабелик кора осон роҳнамоӣ мекунанд тона. Ассалому алайкум гулдухтарон ва бонувони азиз, ман Омина, директор компанияи Фабелик. Ман духтарон ва занҳои хонашинро ба командаи худ ба кор даъват мекунам. Кор тариқи онлайн аст. Продуктиҳои шумо ки дар рӯи экран мебинед ҳамаш ин аз Фабелик аст. хеле продуктиҳошон качисти меояд духтаракҳои азиз. агар шумо ки ягон чиз заказ карданӣ бошед ё ин ки кор карданӣ бошед рақамҳое ки шумо дар рӯи экран мебинед ҳатман ки дар ҳамин рақамҳо занг занед ҳамашро мефаҳмонам. дар командаи мо зиёда аз 1000 нафар занҳо кор ва фаъолият мекунанд ва маоши хуб ҳам ба даст меоранд. марҳамат дӯстони азиз, ба ҳамин номеро занг занеду бо мо дар тамос бошед. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошед. салом подписчикои азиз, ина имрӯз уже охирон рӯзи моҳ дар Ӯзбекистон. ҳозир мо мерем тарафи бозор ба айбозори Хуҷанд ба сӯи Тоҷикистон. гуфтум ин гостиница ҳамаш тоҷико бизнесмено буданд. чӣ ба ира пӯшидӣ? тамошобина ина мачи чавам қа хушрӯ буд маниш видео када буд ман накадам биёй мобайн нагзаре хали пешход ин шашлик бинене аҷиб буд бесте ки иҷа мезананд так наместандаже у сиёҳ не бесте вади сиёҳ давде ина ин чоркуҷа оста дил оста мебуро бест диде инҷа ҳар як раҳ 20 қадам бигзар чоркунҷа иҷа мо рис када гузаштасте бино иҷаш ҳайволои вай паридан дар кор ва усуан ҳамун суно бозор рафтан дар кор аз зоби гур машкаи 448 келас куҷо мерафта? қилёса чия? мона зери хатар монда амин раҳо ва зуд гузаштаме ина ишоли ба хайр боша скорости мошино рави иқа одамон нотарс бидан та гузаштаестя баъди ҳамин сафед куҷо мекобида хе чоркунҷа бода куҷо шикастагия махсус исина чоркунҷаша отел шикастагия исиша бозор ки раҳ осон шава даже коробкаҳоро бебинед чӣ хел мепаримери уже иҷа одам профессионал шудая фақат монда ки ҳамун он лисҳои чӣ наган тайра мегзари ай уҷаш кушода буда хайра уҷаш кушода буда тамошобинои бозорай намедонам ин бозор чӣ ном дора инҷа манижа бояд пулои фатаратия чико куна на подписчику
куҷода мо расидем. мара тоқа раҳпулӣ монда. Манҷа мегӯяд ман шом то ягон чӣ мехарид. Чӣ мехарим ман? Второй на ҳавло гирифтему чӣ? Нон гирифтем. Хеле ҳавло ба мазза мегӯяд ки дошт 90 сомон буда. 100 сомон хидмон. Чӣ овардай? Галка фуд ап. На ҳамақа одамой. Бисёр. Батичко ина гаве мурғӣ гуфтианиш? Да танаш гавеяш навистага беҳад ба мазза буда. Манҷара бине. Тамошобино манҷа мора ҳамн чӣ буд ку чизбургер ва чӣ буд лаваш. Аппетитни лаваши хрустящий. Овардам гуфтам манҷаи говия. Барои гови дадруш руғана не гуфт. Худа болош гови навистага. Ҳамашам хеле гуфт. Я газдам нафаҳмидам да аввалаш буд. Нет, дига газдам ки вой руғанам хе. Қиртиш кардам. Короче, тамошобино ба ҳамон шаурмаи говия я газ гирифтем ку. Ҳайф 25 сими. Дафша маҷуд роварда 6 теста ба ҳазур. Ма бояд бирам, ман нақл дорам. Ба мо рафтем, ама ба манҷа ҳасиб мегирем. Гуфт я ҳасиб гирифта рости мара нафурид се руғана. Не. Қасир. Яд буд. Оли булучка бехрем дилафрӯз. Чико манҷа омад бор харид. Дилафрӯз да берна. Таксираш да дорем оз меидем. Қамайда чайда куда гирифтем ки бозича тамом. Татичко ина борои мо. Фатои манижа. Аниқтараш. Яс сумкай мо тамом. Аз баш дар граница бдавли. Тамошобино ина ҳамонҷо граница рафтестем. Шумо набинед. Багажам пурай. Омадаистем ина ҳозир. ҳавло буда. ҳавлои болазза гирифтем. Тамошобино. Анам хеле хонача месохтиян кредит медодиян дар шаҳрвандашон. Зура. Ана ку дӯстони азизи ма ки бошен сайру саёҳати мо тамом мешавад. Дар ҳами бисёр дар ватсапам навистанд ки чанд сума пай хусияту расход кардӣ. Ма ба сомонӣ бигем 2500 сомонӣ расход кардагим. Ҳами рафтаном, хурданам, хорафтаном, тамошо дуромадан. Ма 2500 суми ровна расход кардагим. Ай Тоҷикистон омаданам қатида. Раҳпули Тоҷикистон инҷа судаш 2500 сомонӣ. Оз ма дар кашнагум 450 сомонӣ тоҷикӣ дорам. Аями граница то Душанбера мерам. Тамом. хай беҳтарин буд. Нағз тамошо кардем, гаштем. Асосан тамошош будагда зур. Маманид? Главное не кайфовать, главное посмотреть. Мир. И дафа, короче, мо чӣ мерем? Асиф. Короче. Тамошобинои нарасидем дар иҷа 347 километр хато нақада буш мозбисте. Тамошобинои на граница дарасидем 374 километр то Душанбера рафтан дар Курай. 6 соатда мо дар роҳи сафед. Дӯстони азиз, намедода граница тамом мешавад сарҳади Ӯзбекистон ва баъди дарвозаҳо Тоҷикистон. се рӯзе ки мо дар Ӯзбекистон будем, Тоҷикистонро беҳадиёт кардем. Хона? Не, баъди шаҳр. Хона Душанбе. Баъди Душанбе. Не, рост Душанбе мирем. Мегам биё хуҷам брем, я рӯз да хуҷам бестем. Биё айшоти мо баҷа гуфта. Не, ма хона мерам уже. Хуҷам не, баъди Душанбе.
کجا نمیریم راست میگذاریم دوشنبه میریم. دیدم ماشینا داچیا aynayı ماشینی خمام داده رقم تجه اینا در دوشنبه رسیدیم قیامت سر شد. امروز اومدیم تاکسی پاپوچی بده ارزان فیات هده 70 میلیون تا دوشنبه میبرم. امروز ما موندیم که ماچویو اتاکارا سر کردن این ماچویو همین بلاوشون سر کردن که تو دایجه چی دا به اجرت میگیریم و از هر تا بگتا و چی را دیم تاکسیست قریب بخرن ماچویو مافیا ماچویو نمره تاکسیست دوشنبه را گرفتم با مرا و تاکسیست فراورد و همجا بزکشی دارن چیکار دارن برای جو برای آدم جنگ اگه هم از پاکستان میلیون آدم به پاپوچی سوار شوار ما نمیریم میگیم قطعی شما نیده باید مافیا تاکسیستای مچه خدا میشته با میرفته این هم اینجا ایستادیم اجداد داریم قدر بار بسیشکو بعد دوی جنگ جنجالای تاکسیستای مچه‌ای ما رسیدیم در خوجان اینا ماشینی گیلی خریدیم اینجا نونپون خریده بختون نونای خوجان روی هستن که مرام گرفتم پتش کنه این نشان تنان را نونو قلمه هارتی نه این پیش چی داریم وقزال دا از میریم اکه دوشنبه جون 6 ساعت گلی ارمان قلبی ما با دامانی وطن روید وطن فصل بهاری به خزانی گل به دامان است وطن پشت و پناهی ما وطن مولودگاهی ما وطن شهری دوشنبه و حصار و رشت و خدلان است وطن رودی زرفشان وطن لعلی بدخشان است وطن عشق و وطن مادر وطن اولادتر از جان است وعدتی مردم بزری دامنی انجم وطن این منشأ وحدت بزری چرخی گردان است کسی که درد میهن را نداند درد جانی خود به هر دو دیده های عشق باری ما نه انسان است نه انسان است بزری پرچمی سبز و سفید و سرخی و شاده وطن ننگو وطن آرو وطن ناموس و وجدان تماشا بینا پوتشسیه ما تمام شد این همه بوده که خرسان ماشینچه بازی همه چیزه که من بسیار آوردم ماشینچه اینا خاکی وگیره زنش اینم خیلی بوده که خرسان بازی کده شکم پروای من نداره کسی گوشگوی بوده که چکو داره یا پروای من نداره برای ما در این وطن این تاجیکستان است برای ما در این دنیا وطن این تاجیکستان